салом тамошобинони азиз, влоги имрӯза 27 апрел сар меша. Ай Ганҷина, мо қати Шараф берун биромадем, ҳам ҳаво гарм. Шараф кепкаи тағоша қати кепкаи худаш перепутать кадай. Иам ҳам хеле кепкаи военни дошт, не ки и точнай тағошай. Ай турмаро кадагиам барои шуштани найра шуштам. Шараф гита дасташ кадай ҳам қакалонай. Ман гуфтам хай рафтем мо ай бозоря чӣ мегирем та, кепка мегирем та ба мерем. Инам ҷа меша нем кепку меша ё биё биремис дури Ганҷина дим. Агар не вообще идем омадани набудем Ганҷина. Ина паук харидем ша 35 сомон 30 дод. Ранг дадаш дута кепкаи сир дора, ям кепкаи сир. Ирак мебари мактави кепката да сумкат меони, айраҳи гилбита миёй, фаҳмиди? Ягон фингали дига мегири мезанан тая чи дига. ди Шараф да кепка гирифтан. Чӣ гирифтем? Хай бода хона нишон метавонем. Шараф я о гирифташ нашдай. Ба дуруни бозор рафтестем. Ана ма чӣ гирифтем? Салат гирифтам. Куда сосиска тамом. Ина мода помидор 17 сом, 13 сом, 10 сом. Да читема. Бодринг бошад 10 сом. Болгарский гирем гуфтам 45 сом, баклажон 35 сом. Тамошобино болгарский 45 сом. Четвори? Биё хайра пишкина. Тамошобино да гарми сухта-пухта омадем. Чӣ харидам? 3 та қалама, ҷинҷал бочидан, 2 та фатир. Тамошобино барои ки мо ирӯз хонаи ҳайварам фотиҳахонӣ мерем, катёчам кати хоҳарам ёро барои ҷа харидам. Духтаро ман фақат саховат ҷоям хеле мирға гӯшти мирға амҷо фарши мирғи грудинка ҳарчи мехарам. ирӯз рафтам яъне хеле устувону ба ман хеле и барои сагвай меган не и барои шурбойро одамо суп набор меган ҳам хеле гуфтак. Мане ки барои барсико харидам килош 4 сом будай. Ако суп намешинам вайда пазама метимшон немҷада 2 килоай. Мисол ролтон мехӯранд 4 та як рӯз да дутаи и боша 8 сом. Ролтон чанд сом? 4 сом, 4 да. Ба фикр ми калорияш бисёртарай. Баъд ман айнами гирифтам 8 сом да барсико да. Чипсай магазин гирифтам. Арси кола гирифтам. Арси кола кало набуд бо пепси гирифтам. Бо чипси гирифтам ва барои Дилафрӯз мактаб булочка гирифтам. Чипси? Ана чӣ мегӯяд? Кожа гирифтам. Грудинка. Шараф. Ана бодринг 10 сом. Помидор чанд сом? Помидор 13 сом. Боҷа чӣ бошад? Салат, корейский салато. Ва фикр мекунам ки и кепкай фақат ҷада чия сосиска 1 кило и всё тамом. Анқадар покупка буд. Ва тамошобинои азиз, шумо мар савол додин да саволо оли ман тайёр накардам видеоша ва як кас нависта ки як моҳда шумо чанд сом расход мекунед хурданда фақат. Барои ми ма тасмим гирифтам ки аяками май инҷада да холодильник тамошобино да танаи холодильник мо яхта чӣ мезанем да ина видео чӣ мегӯяша да ҳамҷа якта коғаз мезанему менависем ки чанд сум ҳар рӯз расход мекунем ва охири моҳи майда ҳисоб мекунем.
тамошобино, мешавад ки шумо мехоҳи ховравӣ, метрои ховравӣ рӯз тез гузара гуфта. Ай овози кӯдако хотон намебарам. Ая 2 соат шуд ак ховравӣ омадагим и хона. Қолина шуштем да иҷа мондагим ша барои ид. Анави овози ғоз аделна, овози кӯдако бо майли болои и овози манижаи куҷои бо пайдо шуд. Манижа омада ба фикрам. дар хонаи мо хеле да агар ягон одам биёя, одам хов боша ҳеҷ ка бедорш намекунада. Ам хеле закон ай соли саюз дар хонаи мо будаги ай. Ана овоза бидед. Масалан агар хонаи мо меҳмон меомад, мо салом меҳмона мегуфтем медровардем. Меҳмони отам боша, отам агар хов боша мо бедор намекардем, да ба ходи худаш бояд бедор шавад. Баъд баравад пеши меҳмон. Анози манижа омадаги ҳеҷ камара нагуфтане ки овозаш омадеста ва гуфта шеър хондеста. Вай мо фаҳмидестам ки манижа омадаги мара бедор накардести ховай гуфта. Ва тамошобинош мо гуфте ки ё ғоза бераҳмона зади. Вай гапзанӣ намемонада. Вай айвай ман мегирезим усуни ҳавлӣ мерам ва гуфта қадим рафтеста. Исни ҳавлӣ меом бо гапома гум мекунам. Барои ман улқа сахте назадам. Ай гарданаш гирифтам, ай мулоима кард ку усуселаш кардам. ҳозир якум мехезм мерам ку манижахон чӣ кор карда. Акам қашт хови абетима. тамошобино бовар мекунед ай дастае ки мо турма бисёр торт порт мебарем, ягон лаъли паднос мо наёфтем дар хонамон. Ма 2 та фатир гирифтам, 3 та қалама, ина хеле печени гирифтам, бай че инаи барбарис гирифтам. Я материал дар хонаи чам мегирем, бо дар хонаи ма материал нест. Намедонам накадам чӣ қариб буд яд паплин. Ва мо ҳозир фотиҳахонӣ мерем. Чаре ки гуфтам не ки пеш ай ид тамошобино я воқеаи беҳад трагедия фоҷиавӣ рӯй дод. Ман шумода агар тонам дар раҳ нақл мекунам. Ай ҳамуҷо омадам бовар мекунед дастамо ларзидестай. Хай ҳозир мо бояд бирем шомда бирасем. дӯстони азиз анака чӣ коши баъде ки ман ай хона гуфтам ку хоб набурдестай ай овози манижа ай овози ҳама рости гап ман рафтам пеши манижа кухни дабдан ирз конкурс дора кухни рафтам шистам ҳозир ҳамнали ман ақл мекунам манижа мара рихшон чихе мара гуфтак рихшон амҷа дай дар қафои мошин рухсон хоҳармай акмо чихеле ки нақша буд мо бояд бегаи ҳозир хонаи ҳеварам фотиҳахонӣ мерафтем. Ман шиштагиам дар хона на салом алайк кардам қати манижа ки рихшон яна мол дар сараш омад моли сафед тасаввур кунед. Ман шиштагӣ рихшон хеле дар болои сарам дуромадин хеле ту да иҷа шиштай дауҷа киштан гуфт. Ман гуфтам ки очама киштан чӣ гап шид уже калам да гап надромандестай дар тори сари ман и ҳамин чизе гуфтестай рихшон гуфтестай ҳай бо моз ма то додам чӣ гапай гуфтам. Баъд фаҳмидум ки дастума ларза гирифт тамошобино. манҷа дамҷа манҷа мара дид озиё телефон қати гап занад. баъд тамошобино занг шуд дар мобайн гап задем. Баъд хай рихшон ҳамин хеман рихшон ман хиёл кардам рихшон омада мара гуфтестай ки хости даиҷа шиштай очама киштиян. Ман ҳам хеле фаҳмида манижа ино дугонаи манҷа дамҷа хеле рихшон ту чӣ гуфтести чӣ фаҳмидам рихшон намефаҳмонӣ. Ман вообще дига хешидам. Баъд хай ба худ омадам фаҳмидам ки и гуфт ки дар хонаи ҳамсоя бачаша киштиян ту даиҷа шиштай. Хай баъд рафтем ду каса я 5 минут ман истодам да ба ҳолати пестарам расидам. 5 минут ба рафтем хонаи ҳамсоя. дӯстони азиз як оилаи хеле гумиёна мисол ҳеҷ када кор надоран ай бадахшон беҳад одамои нав ай одамои қадима на рухшонаваё нигорашон ай одамои пешан нав омадагӣ не оилаи нағзи ам хеле коммунист гази заправка тамоши чи хулоса аммо модараш маълимая тамошобинон модараш маълимая бачаш такси мезад на 8 рӯз шуда омада аскарӣ
ай аскари нав 8 рӯз шуд омадай сари очаш кор рафтай риск кадай хай у такси мезадай бояд бегаи омадай дар ҳаму хел чи дар ҳаму хел маҳкам кушодай дур омадай ки бачаш дар хун карочи маълум не ки чӣ шидай баъзеё гуфтанд ки корчаш задиян баъзеё гуфтестиян ки вай нафасаш гирифт партофтай ҳами хе хулоса ҳами як ду хона ай мо усай ҳама каса хай қати хоҳарам хестем рафтем жо хоҳари мая партия рафтай омадай рафтем хай ҳамдардӣ баён кардем милитсия омад қатиш гап задак баъд аку амхавочаш гирия дора 98 ай гуфтам 98 таваллуд дошт дута бача доштак якта духтараш россиядай не ма видео кардеста баъд мепартом баъд тамошобино ҳама хеле дилмонсух оилаи камбағал беҳад мисол зиндагишон хеле мардикорӣ қати шавҳараш ҳар ҷода кор мекард ам зана худаш маълимаи забони англисӣ буд ана як бачак дигаш аблавая гуфта ба ҷош када будиям бечораро хай баъд занг задан вайш омад беҳуш шуд баъдан маълум шид ки хай милисол пурсиҷӯ кардан корча задияншон дар дури хонашон ман хеле ҳайронам ки барои чӣ ин бачаака корча задиян масалан ино пулдор нестанд ё ягон кас қарздор набуданд бо хеле ҷангара набуданд мисол хулиган набуданд бачаош я оилаи нағзи намунавӣ будак да дар ҳамиҷа беҳад зиқ шудем 1-2 соат ҳамҷа истодем то милисол омадан ай прокурор омад ай экспертиза омад ба мо омадем бо иҷа аки бояд мерафтем иҷа бурем бо мерем рухшон ё пага бо мерем бо мерем хоҳари ма дай хеле коро ваяда активния иҷа биём бо мерем ягон чи тайёр мекунем мебаремш хонаи вай одам мебия мерава бози кӯчамонам хеле пурри одамай бовар мекунен ҳозир ҳамҷа фикр дорем меёфта бошанд ҳами одамое ки ҳами бачаака киштан ё не ма қати хоҳарам гав зада рафтестем ма то охира фикр хиёл мекардам ки ҳами бачаро накиштиян то ҳамун лиса нагуфтамди хиёл кардам ки вай мекунанд мумкин ҳами партофтай нафасаш гирифтай ягон касал шудай мисол дам хош вафот кардай не ки вақте ки очаша бечора савол додеста милиса ки чӣ хел буд соати чанд рафтӣ бача очаш мегаози духтуро меян хеле надеяться кардестай ба гуфта ки вай касал буд ҷигараш касал буд гуфтам ҷигараш касал буд ба милиса гашт гуфт ки чӣ хели касал вай мақша задагиян гуфта анам хеле гуфтакша ба мо уже ҳама чӣ меган тахминомон чӣ шидаг уже тамом гуфтем точно значит кишта будиянша аколи бо экспертиза маълум мекунад тафтишот хаяк ягон кас даи хелира чина худо нишон натия беҳад вазбин вай апаш на москва апаш айном телефони ма занг задан вообще ами талотуб да ҳеҷ кашон на телефон на номерошо намедонанд хай ҷоя варақ зана гирия кард унҷа варақа биёбу ҳо шод надорам бо ва хай ма одам роӣ кардам телефон ма овардан ай телефони ма занг задем хеш таворошон омадестанд апаш да москва апаш ая нигора апаш да москва апаш ма наметонам гуфта ки хай амихе шудай хай хоҳарам гуфтак ваям бечора бо оташа занг задай оташа нагуфтем оташ мара занг зад ман гуфтам ки касал шудай камтар бачатон биёем гуфтам да қимсангир будай ва гуфт ки ман омадестам да қурған баъд духтарак бо нигора номдора ай россия занг зад гуфт ки апай хусият отама занг задем отам гуфт ки чи рамазон зинда ай созай касал шудай ман гуфтам ҳо ба қати хоҳарам бо гап зада шом шуд тамошобинон 19:30 хайози то мо мерем ки очам намозушона мехонанд ва баъд мерем хонаи ҳеварам ина омадем очам бояд ворид ба дастархона дид кан чӣ гирифтам чӣ нагирифтам бояд пазакону боша хай карочи ина мо да фотиҳахонӣ майда хӯрдем рӯзора кушодем соҳибхона берун биромад хеле гуфтам 5 секунд видео кунам соат 8 чандай рухшон қати очаи манижаем очам рухшон 9:43 бихезем хона бирем оча намерем
نمیخوردن نه за компанию Рамон Али омад ҳевари магаза диста ҳевари магазано будама хаб кунам пеши варим хамери асалом меги қафу мегарди сиёсатш ганда вазбинай тамошобино ганда вазбин сиёсатш ҳами гапҳо дар хона зада нашед 10 минути дар берунем очам қати ангам гап задиста зани ҳеварма янга мегум ҳеварам қати нилуфара пам духтаро қати Рамон Али ама гапҳоро барои берун монда будем агар дар хона 3 соат чистем гап зада гапҳо тамом нашид овоза бине чӣ ҳама ба ҳама гап застиян хаочан мо мерем ин араҳки кадем тамошобино хона мерем соат 22:10 3 соат мо қариб дар ҳами меҳмонӣ будем хай очам хонаш рафт очаи манҷа қати имрӯз яҷоя ҳаст عشقم امیدم حیاتم تویی ای مادری جون مادرم قلبم صدایم نوایم تویی ای مادری جون مادرم عشقم امیدم حیاتم تویی ای مادری جون مادرم قلبم صدایم نوایم تویی ای مادری جون مادرم شیری زبانی درمان جانی ای مادری جون مادرم تنها برایم تو مهربانی ای مادری جون مادرم شیری زبانی درمان جانی ای مادری جون مادرم تنها برایم تو مهربانی ای مادری جون مادرم گشتی پریشان افتان و خیزان از رنج دنیا از بحر مایان بر جسم و جانت پروا نکردی از جبر دنیا دعوا نکردی بر جسم و جانت پروا نکردی از جبر دنیا دعوا نکردی احسن بنامت ای مادری جان ای مادری جان مادرم قربانی نامم ای مادری جان ای مادری جان مادرم احسن بنامم دوستانی عزیزی ما محله خودمون در رسیدیم حالیم در اینجا تفتیش شد رفتیست این آدم جمع شده وقتی رفتن ما باور میکنه این آدم وقتی رفتن ما دو برابر همی ماشین بود راهی گشتن ماشین نبود خورشده حالی اینجا اپراتивнику کار کردیستیان تماشا بینو ای خدایم خدا رحمت کنه نامش رمضان بود در ماه شریف رمضان شهید شد